Салом алейкум дама подписчикои канали Абдулло ТЖ. Хубе созею бародаро. Боше одамое ки дастгирӣ мекунед, подписатсия мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед, ҳаматон боше. Аэропорт амадед ва бародаро, ҳаррӯза рейс ҳастай чартерни кадоме ки раке ҳаррӯза рейс ҳастай 29600 айсави ки чартерни 29600 бо отдельна духтар мегузарен. 20 кило багаж, 7 кило ручной Somon Air. Ва кадоме ки через Ош мерава, Ошдам ҳаррӯза рейс ҳастай ки самолети SM, самолети Уралский ва самолети Қирғизистон Аэрофлота мепара. Метавонед ки ҳаррӯза агар через Ош рафтанӣ боше, саҳар қати биен, билета бигирен, духтарам бигзарен равед. Ва душанберам чартер нишда. Саҳар биен, билета бигирен, успети духтаргузариам мекунем, барои ки то соати 3 регистрацияш давом мекунад. Метавонед парвоз кунед бародаро. Одамое ки через Ош рафтан, общий расход чон 19-20 бигем қати духтараш раҳблиш даватаншон шидан бародаро. Таксиҳои ҳастай ки мегира, занг мезанед, аэропорт мегиранд, то границаи Хуҷанда мебаранд, границаро ки гузаште бо занг мезананд, граница то душанбера мебаратон ки ҳар як видеомда комментария дар номроша мемонад. WhatsApp дора бародари тоҷик метавонед занг бизанед, пурсед. Самолетҳои прямой, рейсҳои прямой Дамадед ва Внуково моҳи апрел да билетоша гирифтагиам бародаро. Ва рейсҳое ки моҳи май да прямой меша, ютер сар додагии 6-ум, 13-ум, 20-ум, 27-ум да. Ягем чӣ хеле ки моҳи апрел да 13, 14, 14 табид не қиматар одамое ки гирифтан 18 то 23 тара фурӯхтестиан билетошона. Ва Somon Air ам жда дорем ки моҳи маиша билетҳои прямойша да фурӯш мона, ҳатман хабардортон мекунем. Чӣ хеле ки кадом нафаре ки видеои пештарара дида буд, ҳамин апашка гав зада буд ки вазъият надорум. Бисёр бародаро дастгириш кардам, то ба гуфти худаш то 12000 гузарондан карташда. Ва як бародар дига худам да занг зад, гуфт ки ҳамин апашкара полни расходош, билеташ, раҳблиш, духтараш чӣ расходе мешава. Гуфт ма ба гардан мегирам, яже бо пулша партовки ҳамин апашкара роӣ ки гап надорум, хай бо апашка худаш давом мета. Боше бародарое ки тоҷикем худмон дастгирӣ мекунем, гап нестай. Ва ҳам моҳи шарифи Рамазон да зинда боше бародаро. Ва ҳамин апашкаам худаш ядда суҳбат мекунад ки имрӯз уже билетша гирифтагием, самолети SM соатҳои 6 да регистрация сар мешава, соатҳои 11:20 да парвоз дора. Баъд чӣ гуфтанем, иншалло ҳози пули таксиша метем ки ай Ош бигирад далчи баранша то Хуҷанда бо далчи то Душанбера бародаро. хеле да пашка салом алейк мекардӣ, мегуфтӣ ҳамин видеое ки худат роӣ кардӣ, барое ки да оянда мо да проблема нашава ва розигии хитон буд партофта будем. ва ода ассалому алайкум. касоне ки мана мебинад, мана мешунавад, ҳамин канала дастгирӣ мекунад, ба ҳама шумоён раҳмат мегӯям. дар ин моҳи шарифи Рамазон касоне ки дастгирӣ мекунтон, касоне ки ёрдам мекунтон, худованд ёрдаматон кунад, дастгиритон кунад. касоне ки ба ман ёрдам карданд, билетама гирифтанд, ман раҳмат мегӯям. худованд гардад. ман карам маҷбур будам ки видеоя роӣ кунаму ҳамин бародара гӯям ки дар каналатон монед. ин бародар ягон гуноҳе надорад. касоне ки гунаҳкор мекунад, ин айрои шариата туғригиш не. як бори дигар ба ҳамаи шумоён раҳмат мегӯям. аммо одаме ки мара билетам гирифтанд, ҳама дастгирӣ мекарданд, ман авваланбор раҳмати худамро ба амно мерасонам. мақсад гапто надорум дар ин моҳи шарифи Рамазон. бародаро просто
и апашка вообще вазъияти безеб да буд. Охири вақт ай квартиратон суртон кардана апашка? Охири вақт як одам омад шайтонӣ мекунад, дурӯғ мегӯяд, ин мегӯяд, гуфт не. Ба номи Худо моҳи Рамазон ин гап дурӯғ аст. Ай хона сурм кардан ай квартира. Я мардак буд дар хонаш як шаб ҷо кунон, пеши зану занои додараш ба. Ва худам таксӣ кардам, аэропорт омадам, бо ин бародарро дидам. Ман хоҳиш кардам ки видео кунам ки ҳама одаме ки мара билет гирифтан, ман миннатдории худамро ба он одам мерасонам. Оиҷа шав и апашкан бояд шав меомад ки я бародари дигамона ида я подписчики дигамона бо худаш зан зад ки гуфт кадом апашкае ки дар раҳ мемона, кадом апашкае ки ҷо надорад, номроша гирифтагиам ҷо мекунам. Вообщем гап надорум да бародаро, гап надорум. Даже гуфти ҳамун гапо ман я видео кардам, я апашкара роӣ кардам, гуфти ҳамун гапо ки я ҳафта худма реклама кардам ки о апашкара роӣ кардам, шумо бовар мекунед ҳамин одаме ки ҳамида билет гирифтагиай, ҳамида мақсад ҳамаи расходоша ба кала гирифтагиай, даже номша нагуфтагиай. Акаҷома гуфтум номша то набиген, номша гуфтагӣ нестай, да ҳаққиш дуо кунед. Кадом боша иншаллоҳ ки савобша худованд худаш метаҳад. Инем хали гап хабари нав бародаро, иншаллоҳ роиш мекунем. Рӯзгоҳ ай Тоҷикистон расид, ҳаматон да мегем. Рӯи видеое ки апашкара партофтем, як кас буромад ки хайри халию хали. Вообщем и апашка худаш мегӯяд ки ҳам одама намешиносӣ? Намешиносам. Ӯ ҳамаga дурӯғиша. Вақте ки ман ночор будам, азоб кашидам дар ҳиҷобу, вақте ки видеое партофтам, ай маҷбурима, ай ночорима, буромад мегӯяд ки ман фалону ман бисмадонӣ. Ин дурӯғ ай ҳамаи. Ай мусулмон ай, агар мана бенад шунавад, як бор ай рӯи Худо кор кунад. Вообщем инем хали гап хабаро. Бо иншаллоҳ хабарои нав нашидестай бародаро, хабарои нав шава ҳар рӯз видео мекунем. Шуморам безор шидагӣ ҳамин гап хабаре ки 20 кило багаж, 7 кило ручной ҳаррӯза рез инем нарх барам мегӯем ягон гап хабари нав шава. Шуморо хабардор кунем, иншаллоҳ хабардор мекунем. Обши боше.